дуруд мегӯем ба шумо дӯстдорон ва дилбохтагони гӯштини миллии гӯштингирӣ. мо гузориши худро аз мусобиқаи гӯштингирӣ аз ноҳияи ховаленги вилояти хатлон манзури шумо мегардонем ва ин ҷо фазои идонае ки баҳри баргузор кардани ин мусобиқаи аҷдодӣ аз ҷониби дастандаркорони майдони ховаленг омода карданд ва ин ҷо рақобатҳо миёни наврасон оғоз мешавад ки мо пайгирӣ мекунем ки чӣ гуна ҳунарнамоиро наврасон дар ин мусобиқаи суннатӣ нишон медиҳанд. Сараввал дар ҳама майдонҳо нерӯсанҷиҳо миёни кӯдакон ҷараён мегирад ва ин ҷо як партофте аз ҷониби Усмони Бахтиёр, як наврасе ки анқариб дар ҳама мусобиқаҳои соли 2024 мо ҳунарнамои ин чеҳраро мушоҳида намудем дар майдонҳои гӯштингирӣ ва бояд ҳам қайд намоем ки ӯ аз ноҳияи ховалинг, яъне паҳлавони ноҳияи ховалинг аст ва имрӯз ҳам дар майдони хонагӣ ҳунарнамоии шоистаро миёни кӯдакону наврасон ин чеҳра нишон дод. Марҳила ба марҳила нерӯсанҷиҳо ҷолиб шудан мегирад, зеро ки паҳлавонҳо ва инчунин наврасоне ки ҳунарнамоӣ шоиста доранд рӯи гиле меоянд ва партофти олиҷаноберо дар иҷрои ин чеҳрае ки бо либосҳои кабуд ҳунарнамоӣ дошт мо мушоҳида намудем. Дигарбора Усмони Бахтиёр ин ҷо рӯи гилем аст ки ҳунарнамоӣ мекунад. мухлисон ҳам баҳри тамошо кардани ин мусобиқаи аҷдодӣ ба майдон ҳозир мешаванд. Устод Сопиров, устоди иттиҳоди шӯравӣ, яке аз устодони соҳибтаҷриба, падари Комроншоҳи Устод Пирён, яке аз ҷудокорони номошнои мо аст ки ҳамроҳи паҳлавонони вилояти Суғд ба ин ҷо ташриф овардааст. паҳлавонони дигар аз Федератсияи Русия, Беларусия, инчунин аз Ҷумҳурии Узбекистон дар ин мусобиқа даъват шуданд ва аллакай паҳлавонони Федератсияи Русия ҳам дар канори майдони имрӯза ба қавли худро барои ҳунарнамоӣ кардан омода сохта истоданд ва ин ҷо таваҷҷӯҳ мекунем ки Камила Бадурова бо Кирилл паҳлавон ҳарду омодагӣ дида истоданд ва баъди чанд лаҳза рӯи гиле меоянд ва ҳунарнамоиро дар майдони гӯштингирии ноҳияи Ховаленг баҳри дӯстдорони ин риштаи варзиш нишон медиҳанд. бояд қайд намоем ки барои баргузор кардани ин мусобиқаи суннатӣ як макони бисёр дилфиреб аз ҷониби гӯем ки ташкилкунандагони ин мусобиқаи варзишӣ омода яъне интихоб намуданд. нерӯсанҷии Муҳаммад Юсуфзодаро бо паҳлавони кишвари Беларусия Даниел ин ҷо пайгирӣ мекунем ки чӣ гуна ҳунарнамоиро нишон медиҳанд. ҳаракат аз ҷониби паҳлавони ҳам Беларусия ва ҳам паҳлавони мо Муҳаммад Юсуфзода ин ҷо зиёд ба чашм мерасад. ҳарду ҳам кӯшиш баҳри ба даст овардани ғалабаро доранд ва бояд қайд намоем ки 4 гилем барои ҳунарнамоии паҳлавонон ин ҷо ташкил карданд ва як партофти зебои Муҳаммад Юсуфзода ки ҳалол баҳогузорӣ мешавад. бисёр олиҷаноб ҳунарнамоӣ кард дар ин ҷо Муҳаммад ва ғалабаи аввалинашро дар майдони имрӯза ба қайд мегирад. атрофи ана ҳамин шоҳҷоизаҳо мехоҳем ҳарф занем ки ба хотири ҳунарнамоӣ ва ҳунари волои паҳлавонон ин ҷо омода карданд ва паҳлавонони ғолибро ки ҳунарнамоии зебо нишон медиҳанд. шоҳҷоизаҳо интизор аст, тӯҳфаҳои арзишманд ҳам таъсис дода шудааст. инак нерӯсанҷии Ҳамроз Раҷабов бо яке аз паҳлавонҳо аз вилояти Бадахшон ки ҳунарнамоиро шурӯъ карданд ва довари ин нерӯсанҷӣ
самандари муҳаммадӣ ҳам инҷо ишора намуд ки нерӯсанҷиро оғоз кунанд. Ва инҷо дар аввалин ҳаракате ки паҳлавони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дошт, наздик буд ки ҳамроз Раҷабовро душона замин биёрад. Ҳамин тавр идомаи нерӯсанҷӣ аз ҳолати росто идома меёбад. кӯшишҳо аз ҷониби ва инҷо чӣ гуна ҳамроз Раҷабовро шикаст медиҳад. паҳлавони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бисёр ҳунарнамоии олӣ кард ва тавонист ки яке аз нафарони арзандаро дар майдони имрӯза бо имтиёзи ҳалол дучори нокомӣ намояд. ҷуфти навбатиро таваҷҷӯҳ мекунем ки Абдулло ном паҳлавони ҷавону умедбахш аст ки бо либосҳои кабуд, камарбанди сиёҳ ва инҷо чӣ гуна ҳаракати зеборо Абдулло анҷом дод ва тавонист ки имтиёзи лозимаро дар нерӯсанҷиаш соҳиб шавад. ин чеҳрае ки шумо мебинед варзишгарбонуи Федератсияи Русия аст, Камила Бадурова, ки дар Гран-при душанбе ҳам соли гузашта мо ӯро ҳунарнамоиашро дида будем. ин гилеме ки ин чеҳраҳо ҳунарнамоӣ карда истоданд, махсусан ба хотири ҳунарнамоии варзишгароне ки яъне гӯштингироне ки дар вазорати корҳои дохилӣ инчунин дигар ташкилотҳои қудратӣ кору фаъолият мекунанд, барои онҳо ташкил карда шудааст ва дар майдони имрӯза ҳам зиёда аз 70 нафар гӯштингирону паҳлавонони ҷузъу томҳои вазорати корҳои дохилӣ, вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, инчунин сароёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ ва агентии назорати маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон номнавис гардиданд ва ҳунарнамоии худро фаъолона идома медиҳанд. акнун Камила Бадурова рӯи гилем омад ва рақобати аввали ӯ дар майдони имрӯза аст ки ӯ яке аз паҳлавононе аз Тоҷикистон рақобатро шурӯъ намуд. ҳаракат аз ҷониби Камила аст. инҷо аз гиребони рақиб хуб доштааст. як ҳаракати Камила то ба охир кӯшишашро анҷом дод ва партофти анҷом додааш аз ҷониби Хусрав Шоев, довари дараҷаи байналмилалии оид ба гӯштингирӣ, паҳлӯ баҳогузорӣ мешавад. мухлисон ҳам дар гирду атрофи майдон ҷамъ омада истоданд ва баҳри дастгирии паҳлавонон ташриф меоранд. ҳаракат ва инҷо як партофти бисёр олӣ буд аз ҷониби Камила Бадурова ки ҳалол баҳогузорӣ мешавад. мухлисон ҳам дастгирӣ мекунанд, нафароне ки ҳунари шоиста нишон медиҳанд. муҳаммад Юсуфзода дигар бора рӯи гилем омад бо рақибаш Абубакр Боқиев, паҳлавоне аз сулолаи паҳлавонии Боқиевҳо ки ҳарду ҳам чеҳраҳои арзанда ҳастанд ва дар майдони имрӯза бо ҳам мубориза бурда истоданд. یک اشتر یک
нерӯсанҷии Абубакр бо Муҳаммад идома меёбад. кӯшишҳо аз ҷониби Абубакр аст ва акнун ба хотири аз майдон берун шудани Муҳаммад Дилшоди Алибек довари нерӯсанҷӣ ишора намуд ки истед ва рақобатро аз маркази майдон идома диҳед. бояд қайд намоем ки дар майдони гӯштингирии ноҳияи Ховалинг давоми солҳои охир ҳунарнамоии паҳлавонони ҳам Тоҷикистон ва ҳам кишварҳои ҳамсояро мо мебинем ва як майдони зебои гӯштингирӣ баҳри паҳлавонон ва мухлисон ҳамасола дар ин ҷо ташкил шуда истодааст ва ин ҷо партофти Туйчибек яке аз паҳлавонони шинохтаро мо мушоҳида гаштем ки нарнамояш бисёр олӣ сурат гирифт ва як партофти зеборо ҳам баҳри мухлисон нишон дод дар ин ҷо. اینجا مشاهده میکنیم که رحمت‌الله فرهادов با پهلوان فدراسیای روسیه که کیریل نام دارد روی گلیم آمدند. داور این نروسنجی خورشید راوفوف که یکی از مربیان شناخته تاجیکستان است و در قبل هم خود پهلوان چنین میدان‌های زیبای گوشتنگیری بود که با انمان پرتافت‌ها و هنرنمایی‌های زیبایش میان مخلصان گوشتن ملی هم شهرتیار بود. خورشید راوپوف و نروسنجی رحمت‌الله بک فرهادов با کیریل اینجا از جانب کارگردان به ما نشان داده می شود این چهره پهلوان فدراسیای روسیه است. نروسنجیشان ادامه می یابد و رحمت‌الله بک فرهادов هم باید قید نماییم که یکی از پهلوانان شناخته است. در میدان ها هنرنمایی‌اش شایسته به نظر می رسد و در اینجا بهر پیروزی در رقابت نخستینش با پهلوان روسیه کیریل روی گلیم آمدند و توجه میکنیم که چگونه حرکت را نشان میدهد. کوشش ها از جانب فرهاد و سری زالو می‌نشیند و پرتافت انجام می‌دهد. رحمت‌الله بک فرهادов همینطور غلبه اولینش رو فرهاد در نروسنجی امروزه با قید میگیرد و توانست که پهلوان فدراسیای روسیه را ناکام کند. قبل از برگزار شوی این مسابقه ورزشی گوشتنگیری در اینجا پایگاه اسب دوانی هم صورت گرفته بود که بسیار جالب و جذاب بود. اکنون دو چهره سرشناس که یکی تاجیکستان و دیگر
узбекистонро намояндагӣ мекунанд. паҳлавони шӯҳратёри кишвар Сунатулло Лоиқов дар рақобат бо Яшнар, паҳлавони Узбекистон, рӯи гилем омаданд. Яшнаро ҳам ҳунарнамояшро дар майдонҳои имсолаи Тоҷикистон мо бисёр дидем, ки дар ноҳияи Ёвон Комрон Карликовро шикаст дода буд ва чандин паҳлавонони номошнои Тоҷикистонро дар майдонҳо барояшон мушкилӣ эҷод намудааст ин чеҳра. Ва инҷо мебинем, ки бо Сунатулло Лоиқов чӣ гуна ҳунарнамоиро нишон медиҳад. рақобат идома меёбад. кӯшишҳо аз ҷониби ҳарду аст ва ҳарду ҳам пайи ба даст овардани ғалаба талош доранд. ҳаракати Сунатулло Лоиқов инҷо буд, ки мехост ҳалоки дарунаро. ва инҷо чӣ гуна акнун ҳаракат мекунанд паҳлавонон. ҳамин тавр аз ҳаракати анҷом додаи Яшнар Сунатулло Лоиқов хуб истифода кард ва истиқболи пирӯзӣ ӯро доранд. инҷо ҳаракат аз ҷониби паҳлавони Узбекистон сурат гирифт ва Сунатулло Лоиқов бошад дар ҳолате, ки паҳлавони меҳмон мехост усул анҷом бидиҳад, аксулҳамларо ба кор овард ва паҳлавони меҳмон душона аз замин афтод ва Сунатулло ғолиб гардид. бисёр як фазои идонаи гӯштингирӣ аст дар майдони ноҳияи Ховалинг. ва инҷо паҳлавононе, ки аз вазорати корҳои дохилӣ, вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, қушунҳои сарҳадӣ ва дигар сохторҳои қудратӣ ҳунарнамоӣ доранд, дар ин гилем сурат гирифта истодааст ва ғалабаи ин чеҳра, ки тавонист ғалабаро соҳиб шавад. ин чеҳрае, ки мебинед, яке аз паҳлавонони шинохтаи Узбекистон Ҳикматулло Тураев аст ва бо Умар Расулов акнун рақобатро оғоз намуданд. нерӯсанҷӣ аввалини ин ҷуфт аст дар майдони имрӯза. ҳарду рақобати аввалинашонро бо ҳамдигар акнун оғоз намуданд. ҳаракат аз ҷониби Умар Расулов буд. ва инҷо акнун таваҷҷӯҳ мекунем, ки чӣ гуна ҳунарнамоиро нишон медиҳанд ин ҷуфте, ки талош баҳри ба даст овардани ғалабаро доранд. Самандари Муҳаммадӣ ҳам инҷо ишора мекунад, ки дар гӯштини миллии гӯштингирӣ дар ҳолати дар замин кор карда намешавад ва аз ҳолати росто нерӯсанҷиро идома диҳед. акнун Ҳикматулло Тураев кӯшиш мекунад. Умар Расулов ҳам дар ҳолати хуби варзишӣ қарор дорад ва бо як боварию бо як омодагии ҷиддӣ бо паҳлавони меҳмон мубориза бурда истодааст. бубинед, ки чӣ гуна мардуми варзишдӯстдор аз сартосари Тоҷикистон дар майдони имрӯзаи гӯштингирии ноҳияи Ховалинг ҷамъ омаданд ва баҳри дастгирӣ кардани
پهلوانان بحری بولیدارویشان جمع اومده نیروسنجی ادامه می‌یابد میان عمر رسولوف با حکمت الله تورایف. شادمان رضایف را همانجا مشاهده میکنیم که روی گله میآید و انتظار رقیبش است در میدان امروزه. اکنون عمر رسولوف میخواهد که پرتافت بالای کیت را انجام بدهد. اکنون عبدالله اینجا هنرنمایی کرده ایستاده است. در کنار دیگر رحمان علی پهلوانی ناحیه رودکی هم با پهلوان ولایت مختار کوهستان بدخشان نیروسنجی دارند که در رقابت اولینش پهلوان بدخشانی امروز رجبوف را ناکام کرده بود. یک حرکت زیبای عبدالله. اکنون این چهره غلبه دویمش را با پرتافت‌های جالب و جذابش به قید میگیرد. اکنون ادامه نیروسنجی عمر رسولوف با حکمت الله تورایف در گلم دیگر ادامه یافته ایستاده است. همینطور سمندر محمدی به خلاصه آمد که نیروسنجی این جفت مساوی است و رقابت آنها را مساوی بهاگذاری نمود و آنها می توانند که از روی قانون و قاعده های گشتین ملی گشتینگیری نیروسنجی را با دیگر پهلوانان ادامه دهند. اکنون حیدر سید کبیرزاده پهلوانی که زاده ناحیه خوالینگ است از جماعت دهات شگناوی ناحیه است و یک پهلوانی مردمی است که میان مخلصان گشتین ملی با پرتافت ها و با حرکت های جالبش گویم که شهرت پیدا کرده است و این پهلوان باشد از ولایت سوخت بهر هنرنمایی کردن با حیدر روی گلم آمد. حرکت های هر دو خوب نظر می رسد و اینجا اشاره کرده می شود که ایستید. هنرنمای حیدر سید کبیرزاده را ما در گشتین جماعت دهات کنگورت ناحیه تیمور ملک هم مشاهده کرده بودیم که با هنرنمایی بسیار زیبایش طبع مخلصان گشتین را شاد گردانیده بود. اکنون موقعیت خوب برای حیدر، حرکت و حلال است. اینجا توانست که غلبه اولینش را در میدان خانگی به دست بیارد. حیدر سید کبیرزاده عبدالله دیگر باره روی گلم آمد و حرکت هنرنمایی این چهره که با لباس‌های کبود هنرنمایی میکند در میدان‌های گشتین ملی بسیار والا به چشم میرسد و اکنون دیگر باره پرتافت انجام میدهد. این چهره امید بخشه که ما پرتافتش را مشاهده گشتیم. در گلم دیگر اکنون پهلوان ازبکستان با
сайфиддин мазарат субҳиддини роғунӣ акнун рақобат карда истодааст. бачаҳои арзандаи ӯзбекистону тоҷикистон партов ҳалол ҳунарнамоии субҳиддинро ҳам мо хуб медонем ки бо партофтҳои зебояш ӯ низ дар миёни мухлисони гӯштини миллӣ қадру манзалати худро дорад ва ҳаракат аз ҷониби паҳлавони ӯзбекистон инҷо буд ва субҳиддин ҳам инҷо нагузошт ё ин ки ба қавли дигар рақобати онҳоро хуршед ҳукуматов мусовӣ баҳогузорӣ кард. ҳазорҳо мухлисон акнун баҳри дастгирии паҳлавонон ҷамъ омаданд ва паҳлавони дигари ӯзбекистон бо Шодмон Ризоев акнун нерӯсанҷиро шурӯъ карданд ва мухлисон ҳам бо шуру шавқ инҷо Шодмон Ризоевро дастгирӣ мекунанд. ҳаракатҳо аз ҷониби Ризоев аст. кӯшишҳои ӯ ва паҳлавони меҳмон инҷо аз ҳаракатҳои Шодмон Ризоев худро канор мегирад ва ҳатто ба замин ҳам менишинад ки Шодмон Ризоев партофт анҷом надиҳад. нерӯсанҷӣ идома меёбад. сари зону нишаста мехост усул анҷом бидиҳад паҳлавони ӯзбекистон. паҳлавони бадахшонӣ чеҳра кашфи нав ҳам ҳамроза шикаст дод ва ҳам раҳмоналиро. аз ин бармеояд ки абдулло саидхоҷаев довари дараҷаи байналмилалӣ аз риштаи гӯштингирӣ аст. ҳамзамон котиби генералии федератсияи гӯштингирии тоҷикистон ки рақобати Шодмонро бо паҳлавони меҳмон ҳакамӣ карда истодааст. истед идомаи нерӯсанҷӣ Шодмон Ризоев ҳаракат кӯшишҳо ва ҳамин тавр Шодмон Ризоев ҳаракат мекунад ва партофти анҷом додаи ӯ аз ҷониби довар ҳалол баҳогузорӣ шуд. ҳалол баҳогузорӣ карданд партофти Шодмон Ризоевро ва паҳлавони ӯзбек бошад инҷо норозигӣ баён карда истодааст ки инҷо партофти анҷомдодаи паҳлавони Кулобшаҳр ҳалол набуд. инҷо ҳаракат аз маркази майдон сурат гирифт ва тибқи қонуну қоидаҳои гӯштини миллии гӯштингирӣ вақте ки аз маркази майдон ҳаракат сурат мегирад дар берун аз гилем ҳам агар партофт анҷом дода шавад ҳалол ё ин ки имтиёзи ба даст омада баҳогузорӣ карда мешавад. ҳамин тавр ҳаракати Шодмон Ризоев яъне партофти анҷомдодаашро паҳлӯ баҳогузорӣ карданд ва нерӯсанҷӣ онҳо дар гилеми дигар идома меёбад. ба хотири
احترام مهمان از شادمان رضایف خواستند که دیگر باره نیروسنجی را با این چهره ادامه دهد. همینطور اکنون ادامه نیروسنجی آنها را توجه میکنیم. حرکت از جانب پهلوانی ازبک بود. شادمان رضایف از پشت گریبانی رقیب خوب داشته است و اکنون حرکت و یک پرتافتی زیبای شادمان رضایف دیگر باره پهلوانی مهمان را دوشان از زمین آورد و از پیروزیش استقبال میکند شادمان رضایف. و اینجا سرداور مسابقه صدرالدین عابدوف اشاره میکند که 100% پرتافتی انجام داده شادمان رضایف حلال است اینجا و تصدیق می شود پرتافتی انجام داده شادمان رضایف و پهلوانی ازبک باشد. از این پرتافت هم ناراضگی بیان کرد و فکر میکنم که اکنون قدر مهمان یک بار از جانب شادمان رضایف دانسته شد و به خاطر احترامی و دیگر باره با اون نیروسنجی کرد. اکنون اسرائیل رحیموف پهلوان ناماشنای ما با پهلوان دیگری ازبکستان جواهیر میرزا مرادوف نیروسنجی کرده ایستادند در گلیم کناری و پهلوان های سنگین وزن هم اکنون آهسته آهسته به میدان آمده ایستادند و نیروسنجی این جفت اکنون چگونه صورت میگیرد ما پیگیری میکنیم. نیروسنجی ادامه می‌یابد و هم اسرائیل و هم جواهیر موقعیت جسته ایستادند بهر پرتافت انجام دادند. به خاطر هنرنمایی پهلوانان از جانب داوران وقت معین کرده می شود و در دوام 5 دقیقه باید غالب معین کرده شود. حرکت از جانب جواهیر بود و اسرائیل هم یک موقعیت خوب داشت برای پرتافت را انجام دادن. در میدان‌های گشتنگیری امساله کشور در سالهای گذشته هم ما هنرنمایی پهلوانی ازبکستان را بسیار می‌بینیم و این چهره‌ای که با اسرائیل رحیموف هنرنمایی کرده ایستاده است، فکر می‌کنم که در چنین میدان‌های گشتنگیری تاجیکستان کم هنرنمایی کرده است، زیرا که ما را بار هم در میدان ها ندیده بودیم و اکنون رقابتی او با اسرائیل رحیموف با بسیار یعنی با شدت با کوشش های زیاد پهلوان مهمان صورت گرفته ایستاده است. هر دو هم خسته گردیدند و سمندر محمدی هم به خلاصه می آید که نیروسنجی آنها مساوی بها گذاری می شود. همینطور نیروسنجی این جفت هم
бо натиҷаи мусовӣ ки дар майдонҳои куштингирӣ ин натиҷаро дуранг баҳогузорӣ мекунанд ва мухлисон то ҳол баҳри тамошои ин майдони зебои куштингирӣ ба майдони ховалинг омада истоданд. нерӯсанҷӣ дар гилеме ки барои сохторҳои қудратӣ интихоб шудааст, инҷо нерӯсанҷиро пайгирӣ мекунем ки фикр мекунам ин ҷуфт ҳам аз анамон аниқтараш намедонем ки кадом сохтори қудратиро намояндагӣ мекунад ва таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна ҳунарнамоиро нишон медиҳанд. яке бо хилъати сафед камарбанди сиёҳ ва дигаре бо хилъати сурх шорти сиёҳ нерӯсанҷӣ карда истодааст. акнун паҳлавоне ки бо либосҳои сафед ҳунарнамоӣ дорад мавқеияти хубро пайдо кардааст ва паҳлавони дигар ҳам барои партофт анҷом ва ҳамин тавр акнун ҳалол паҳлавони сурхпӯшида ғалабаро моли худ мекунад. акнун умар расулов ки нерӯсанҷии аввалашро бо ҳикматулло тураев мусовӣ анҷом дода буд, бо паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон рақобатро инҷо идома дода истодааст. ин чеҳраи ҷадиди куштингирӣ паҳлавони бадахшонӣ ҳам ҳамроз Раҷабовро шикаст дод. раҳмоналӣ аз ноҳияи рӯдакӣ ки бо ӯ ҳунарнамоӣ дошт, бо ӯ ҳам нерӯсанҷии бисёр олӣ нишон дод. ва акнун инҷо нерӯсанҷӣ бо умар расулов чӣ гуна сурат мегирад таваҷҷӯҳ мекунем. умар расулов акнун баҳри ба даст овардани ғалаба дар ин нерӯсанҷӣ кӯшиш мекунад. акнун як ҳаракат аз ҷониби умар расулов инҷо ки сари зону нишаст ва мехост ки ҳаракати сари китфро ба кор гирад ва имтиёзи лозимаро дар ин нерӯсанҷӣ ба даст биёрад. нерӯсанҷӣ умар расулов бо паҳлавони бадахшонӣ акнун идома меёбад. умар ҳам аз гиребони рақиб хуб дошта буд ва танҳо ҳаракат намерасид дар ин ҷо. تشکر همه عزیز است، همه محبوب است، همه صمیمیتی الهیده‌ای میدان خورالنگ دارند. ҳар ду ҳам инҷо талош карда истоданд. акнун умар расулов сари зону менишинад ва партофт анҷом медиҳад ки аз ҷониби довари марказ, довари ин нерӯсанҷӣ самандари муҳаммадӣ партофти ӯ ҳалол баҳогузорӣ шуд. акнун умар расулов дар нерӯсанҷии дуюмаш дар майдони имрӯза ки рақобати аввалашро мусовӣ анҷом дода буд, дар нерӯсанҷии дуюмаш ғолиб меояд. пирони рӯзгордида ҳам инҷо баҳри дастгирии паҳлавонон омаданд.
اکنون جفتی نوبتی پهلوانی شناخته کشور ازبکستان یکی از پهلوانان صاحب تجربه شیرعلی جورایف با محمد فرهادوف اکنون نیروسنجی کرده ایستادند. کوشش میکنند هر دو. هر دو هم از گریبان یکدیگر خوب داشتند. هر دو هم بهر به دست آوردن امتیازی لازمه حرکت کرده ایستادند. در گلیم دیگر کامیلا بادورова هم رقابت کرده ایستاده است. محمد فرهادوف در گشتن کنگورت در سال 2024 یکی از پهلوانان دیگر ازبکستان احسان که اون نیز در میدان ها هنرنمایی عالی را و مخلصان گشتن ملی و مخلصان گشتن کرش نشان میدهد. از دست محمد فرهادوف شکست خورده بود و اکنون نیروسنجی محمد با شیرعلی جورایف چگونه صورت میگیرد پیگیری میکنیم. در گلیم دیگر حقداد گلوف اینجا آزمایی کرده ایستاده است. حقداد گلوف را مخلصان و دلباختگان گشتین خوب میدانند. اینجا یک حرکت از جانبی گلوف بود که داور این نیروسنجی هم اشاره کرد که پرتافت حقداد بیرون از گلیم انجام داده شد. اکنون حقداد را توجه میکنیم که در ادامه چی کار را انجام میدهد. در گرند اسلم دوشنبه هم هنرنمایی زیبایی این چهره را ما دیده بودیم که برای به دست آوردن نشان برنجی شکست خورده بود و جای پنجم را در گرند اسلم دوشنبه در سال 2024 صاحب گردیده بود. اکنون در میدان گشتنگیری ناحیه خوالینگ نیروسنجی اولین خود را دایر میکند و اینجا موقعیت میجوید که حرکت را انجام داده امتیاز حلال را بر سود خود انجام دهد. رقیب هم اینجا هنرنماییش خوب است و بهر نیروسنجی کردن با حقداد گلوف ایستادگری کرده ایستاده است و اینجا چگونه پرتافت را حقداد گلوف انجام داد. بسیار عالی بود، بسیار حرکت عالی جناب که از جانب داور نیروسنجی حلال بها گذاری کرده شد. و اکنون نیروسنجی شیرعلی جورایف با محمد فرهادوف در گلیم دیگر همان ادامه دارد و هر دو هم ادامه میدهند نیروسنجی را. مساوی انجام یابد. اینجا نیروسنجی محمد فرهادوف با شیرعلی جورایف شیرعلی جورایف اشاره میکند که نیروسنجی را ادامه میدهد ولی بهر غالب گردیدن در
рақобат вақт муайян карда мешавад аз ҷониби дастандарткорон. ҳамин тавр Камила Бадурова акнун бо паҳлавон духтари тоҷик ки ӯро номумина аст озмоӣ карда истодааст ва ин ҷо ҳаракати зебои Камила буд ки паҳлӯ баҳогузорӣ мешавад. сабқат идома меёбад ва пойзаниҳои омина акнун Камила ҳаракат мекунад ва ин ҷо фикр мекунам ки ҳаракати анҷомдодаи ҳалол баҳогузорӣ шуд. ҳамин тавр ғалабаи навбатиашро Камила Бадурова дар майдони имрӯза ба қайд мегирад. акнун дигар бора Шодмон Ризоев бо паҳлавони Русия Кирилл рӯсанҷиро оғоз карданд ва бояд қайд намоем ки ба хотири меҳмон буданд, ба хотири ҳунарнамоии ин чеҳраҳо ба паҳлавонони Федератсияи Русия ва ба паҳлавонони Беларусия новобаста аз он ки дар рақобатҳои аввалинашон дучори бохт гардиданд, барояшон имкон доданд ки ҳунарнамоиро идома диҳанд, яъне бо дигар паҳлавонон нерӯсанҷӣ кунанд. акнун Шодмон Ризоев ҳаракат мекунад. кӯшиши Шодмон ва нашуд. даври сеюми ҳунарнамоии гулдухтари шаҳри Твери Федератсияи Россия. идомаи нерӯсанҷии Кирилл бо Шодмон Ризоев акнун ҳаракат аз ҷониби ташаккур ба паҳлавоное ки ҳастанд Ҳайдар Бахраф Нақтраф. Кирилл ҳам ин ҷо кӯшиш карда истодааст. Шодмон мавқеият меҷӯяд. як пойзани паҳлавони меҳмон ва ин ҷо ҳаракати зебои ӯ ки партофти пуштнокиро мехост анҷом диҳад. ҳаракаташ хуб сурат гирифт ва Шодмон Ризоев ҳам аз ҳаракати анҷомдодаи ӯ хуб пайгирӣ кард ва нагузошт ки ба ҳадафи дар пешгузоштааш паҳлавони меҳмон бирасад. акнун идома медиҳанд қувозмоиро. Шодмон Ризоев хуб доштааст. ҳаракат акнун ин ҷо ҳаракат мекунад Шодмон ва ғалаба бар суди паҳлавони шаҳри Куллов Шодмон Ризоев хотима ёфт. бисёр ҳаракати хуб анҷом дод Шодмон Ризоев. паҳлавони Ӯзбекистон Ҷавоҳир Мирзамуродов дигарбора бо Ҳақназар Назаров акнун рӯи гилем омад. акнун ҳарду кӯшиш мекунанд. ин нерӯсанҷии аввали Ҳақназар Назаров аст дар майдони имрӯза ва Ҷавоҳир бошад дар
рақобати аввалинаш бо Исроил Раҳимов нерӯсанҷӣ кард ки рақобати анҷомдодаи онҳо мусовӣ ба анҷом расид. تو همین 7 جفت معلوم نشود دیگر بچه ها گوشتی نمیگیرن. اونجا بیستیم انتظار 1 2 3 4 5 6 7. инҷо акнун баҳри иваз кардани анамон либосҳои варзишӣ ҳақназар бо ҷавоҳир гуфтушунӣ доранд. дар гилеми дигар бошад Субҳиддин бо Даниел сабқат карда истодааст. паҳлавони Беларусия аст Даниел. ҳаракати Субҳиддин намегузорад рақиб ки Субҳиддин партофта анҷом бидиҳад. ҳаво ҳам ҳавои абрӣ аст ва ҳавои баҳорӣ ки ҳаст лаҳзае нурпошидани офтоб аст ва лаҳзаи дигар бошад борон. ва инҷо партофти Субҳиддин дар баробари Даниел бисёр олиҷаноб буд. партофти бисёр зеборо ба мухлисон нишон дод Субҳиддин, паҳлавони шаҳри Роғун. акнун Ҳикматулло Тураев, паҳлавони Ӯзбекистон, дигар бора рӯи гилем омад ва бо Абубакр Шеров инҷо нерӯсанҷӣ мекунад. акнун баъди таваққуфи чандвақтаина ки мо Абубакр Шеровро дар майдонҳои гӯштингирӣ намедидем, дар майдони ноҳияи Ховалинг баҳри ҳунарнамоӣ кардан инҷо ташриф овардааст ва рақобати аввали Шеров дар майдони имрӯза ба ҳисоб меравад. ин нерӯсанҷӣ ки бо паҳлавони Ӯзбекистон Ҳикматулло Тураев нерӯсанҷӣ карда истодааст. Ҳикматулло Тураев дар мусобиқаҳои сайри ҷаҳонии ҷудо дар гран-приу дар гранд-сламҳо ҳам иштирок мекунад. Ӯзбекистонро намояндагӣ мекунад дар чемпионати ҷаҳон ки чанде пеш дар Аморати Муттаҳидаи Араб доир шуда буд, ҳунарнамоӣ карда буд. акнун идомаи нерӯсанҷӣ Абубакр Шеров бо Ҳабибулло Тураев, Ҳикматулло Тураев. як кӯшиши Ҳикматулло ки бисёр олӣ сурат гирифт ва Хусрав Шоев довари дараҷаи байналмилалӣ аз риштаи гӯштингирӣ ҳаракати ӯро паҳлӯ баҳогузорӣ кард. акнун рақобати Ағназар бо Ҷавоҳир Мирзамуродов, паҳлавони дигари Ӯзбекистон, мусовӣ ба анҷом расид. акнун
нерӯсанҷӣ موقع اکرام و آبروشون معلوم کرده. абубакр шеров ҳам инҷо چی شد ابوبکر و کی حکمت الله بچه ها حکمت الله توراєв دیگه فرصت نداریم که اندیشه های شما رو به نظر گیریم در 10 دقیقه کار شد نشد تشکر به نفرایی که ادامه صفحه‌شون برای ما مهمتر است اونو به اعتبار دید رحمت کلام ҳикматулло тураев мехоҳад ки нерӯсанҷиро идома диҳад лекин вақти ҷудо гардида инҷо ба анҷом мерасад ва нерӯсанҷӣ ин ҷуфт ҳам акнун мусовӣ хотима ёфт ва дар гилеми дигар бобоҷон бобоевро инҷо мехостем муаррифӣ кунем ки паҳлавони шаҳри кӯлоб дар майдони имрӯза миёни паҳлавонҳое ки аз сохторҳои қудратӣ дар майдони имрӯза нерӯсанҷӣ мекунанд ӯ яке аз довталабон барои ба даст овардани шоҳҷоиза ба ҳисоб меравад зеро ки дар рақобати доиркардааш акнун ғалаба кард ва дар марҳилаҳои баъдӣ мушоҳида мекунем ки чӣ гуна нерӯсанҷӣ мекунад. Акнун инҷо Абубакр Якобир дар гилеми дигар сабқат карда истодааст бо рақибаш. Фирдавс Насимовро ҳам дар майдон мебинем. Акнун паҳлавонҳои саршинос рӯи гилем омаданд. چی شد ابوبکر و کی حکمت الله بچه ها 10 دقیقه وقت داریم ما دیگه فرصت نداریم که اندیشه های شما رو به نظر گیریم در 10 دقیقه کار شد نشد تشکر به نفرایی که ادامه سابقه چون برای ما مهمتر است اونو به اعتبار دید رحمت کلام حکمت الله آمده نوری دیده 10 دقیقه گوشتین گرفتید نشد بود فقط 10 منوت فردوس هم 10 دقیقه گوشتین گیره بچه ҳазорҳо мухлисон ҷамъ омаданд баҳри тамошои майдони зебои гӯштингирӣ дар ноҳияи ховалинг ва интизори рақобатҳои ҷолиби майдони имрӯза ҳастанд. мушоҳида мекунем ки Шакармаҳмад Мирмаҳмадов ҳам дар майдони имрӯза ҳузур дорад ва интизори рақибаш аст баҳри ба майдон омаданаш. ҳамин тавр акнун ба хотири тағйир ёфтани вазъи боду ҳаво ду гилеми майдони имрӯза ҷамъ карда шуд ва ба хотире ки нерӯсанҷӣ карданд дар болои гилем баъди боридани борон бисёр мушкил мешавад зеро ки паҳлавонон лағжиш мехӯранд яъне душворӣ мекашанд барои рақобат карданд. ба ҳамин хотир гилемҳо ҷамъ карда шуданд ва нерӯсанҷиҳо дар болои замин акнун идома меёбад. новбаст аз тағйир ёфтани вазъи боду ҳаво мухлисон ҷойҳои худро тарк намекунанд ва то ба охир паҳлавононро дастгирӣ карда истоданд. ин аст дӯст доштани расму оини ниёгон, дӯст доштани варзишҳои суннатӣ ки то ба охир мухлисон дастгирӣ мекунанд паҳлавононро ва инҷо акнун Шакармаҳмад Мирмаҳмадов баҳри шоҳҷоиза
шоҳҷоизаи аввали қозмоӣ бо Шералӣ Ҷураев, паҳлавони шинохтаи Ӯзбекистон. нерӯсанҷӣ карда истоданд ва дастандарткорони мусобиқаи имрӯза ҳам ба хотири тағйир ёфтани боду ҳаво, ба хотири хуб набудани ҳавои бороние ки инҷо сурат мегирад, ба хулосае омаданд ки паҳлавононро баҳри анамон ба даст овардани шоҳҷоиза ба майдон бароранд. ин ҷуфте ки шумо акнун мебинед, дӯстони гиромӣ, ду паҳлавон аз сохторҳои қудратӣ аст. Бобоҷон Бобоев, корманди шӯъбачаи тафтишотӣ, шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Кӯлоб, лейтенанти калони милитсия, бо корманди Кумитаи давлатии амнияти миллӣ Лутфулло Сатторзода баҳри шоҳҷоиза нерӯсанҷӣ карда истоданд ки аз миёни кормандони сохторҳои қудратӣ ин ду чеҳра, ин ҷуфте ки таваҷҷӯҳ карда истодаед нерӯсанҷиашонро арзанда дониста шуданд, дар ҳунарнамоиҳои муқаддамотиашон ғолиб омаданд ва миёни ҳарду акнун шоҳҷоиза гузошта шудааст. дар канори дигари майдон Шакармаҳмад Мирмаҳмадов бо Шералӣ Ҷураев, ин ҷуфт ҳам баҳри ба даст овардани шоҳҷоиза нерӯсанҷӣ доранд. ҳаворо бинед ки чӣ гуна аст, борон аст ва нов астааст. чунин ҳавои ба амал омада дӯстдорону мухлисони гӯштини миллӣ дар болои сари худ гӯем ки ҳар чизе ки пайдо мекунанд зери он ҷо гирифта то ба охир нерӯсанҷиҳоро тамошо карда истоданд, интизорӣ мекашанд ки дар ин майдон ғолиб мешавад. ҷуфти дигаре ки инҷо мебинем Бобоҷон Бобоев бо Лутфулло Сатторзода, ин ҷуфт ҳам баҳри шоҳҷоиза меборад. акнун партофти Бобоҷон Бобоев дар нерӯсанҷӣ барои ба даст овардани шоҳҷоиза дар ин ҳавои боронӣ, дар ин фазои зебои гӯштингирӣ тавонист Бобоҷон Бобоев соҳиби шоҳҷоиза гардад ва бо як партофти зебо тавонист ки Лутфулло Сатторзодаро шикаст бидиҳад ва барандаи аввалии шоҳҷоиза дар майдони гӯштингирӣ ноҳияи Ховалин гардад. нерӯсанҷӣ Шакармаҳмад бо Шералӣ Ҷураев идома меёбад ва ин охирин рақобати майдони имрӯза ба ҳисоб меравад, зеро ки ҳаворо мебинем ки бисёр ҳавои гӯем ки боронӣ аст ва ҳамин тавр нерӯсанҷӣ ин ҷуфт ҳам мусовӣ ба поён мерасад ва мо гузориши худро аз майдони гӯштингирии ноҳияи Ховален инҷо ба анҷом мерасонем. хайр, саломату сарбаланд бошед.